салом алейкум бародаро, созем хубе, салом алейкум, хубе корбонатон аза. Бародаро, ҳамин конкурс худаш як кори шайтон аст. Ман худам ҳамин аз соли 2016 бозӣ мекунам. Ай ҳама ҳамин конкурс куно тахминан билет гирифтагиам. Шояд нест номашона падрият поли бигирам. Имино яка и бозира бисёрш мега честния, ман честнигӣ бозиша надидам. Ягон бор набридам. барои ҳамн қагар баридям ин кори ҳаром аст, накунед, наваш бозӣ накунед, тавсиятон наметам. барои кори шайтона ман хеле ки кардам ҳамин корда рафтам. чандсола сумма ман бой додаги ман медаҳам. бародаро, аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам, нагирем билет. иминои ҳамин Муҳаммад ТВ, Баха ТВ ё бо бабше гарени вадан. рақами шайтони машине ки рақами як Муҳаммад ТВ ша, рақами диш Беха ТВ ша. ё ҳар душон я мошенникан. Ман ҳаршон билет гирифтам. ини парти наи Муҳаммад ТВш ҳаром бозиша нагзаронд. бозӣ коттеҷи Тарзан монда буд, 5 та мошин, 1 миллиона, хона 5 миллиона буд, 1 миллиона буд. коттеҷ мондагӣ буд, коттеҷи Тарзан. нагзарондаш. ё як шайтони машин. Ман ҳамаи конкурскунора дар назар надорам. иминои ҳардиам ё мошенникан. барои ман ай ҳамаш билет гирифтагиам. бозиёшона гузаронданд. ана Муҳаммад ТВш ай ҳамон вақте ки ман билет гирифтагиам, 100 дона билет гирифтагиам, ҳар ҷо гирифтагиам. мақсад аввали бозӣ, мобайни бозӣ, охири бозӣ 90 ё 100 та билет гирифтагиам. не ки то ҳозир ҳамон одам бозиш стоп шудагӣ аст. не ки бозира нагзаронд. ба ҳамин ман хоҳиш дорам ки мошенника не ки бозиша бигзаронад, вале бозиша нагзаронд. мошенники рақами як иша, рақами диш Баха ТВша. Муҳаммад ТВш хеле як мошенника. нагирем билет. хоҳишмандам, илтимос, нагирем билет. ай ҳамин одамо. ман 2016 бозӣ мекунам. ҳамаи конкурскуно билет гирифтагиам. ай ҳамаш чанд та конкурс ки мекунам, ай ҳамаш дорум бозиша гузарондагия, дидагим, тамошо кардагим. ҳар ҳамин бозиша вообще гузарондагӣ нест. ин Баха ТВ 16 билет дошт, 1000 чанд та приз дошт, анан бозира нагзаронд. Беха ТВш ҳам гузарондагӣ нест, Муҳаммад ТВш ҳам. ҳар ҳамин одамо бозиша гузарондагӣ нестанд. шайтонанд, мошенниканд. нагирем билет.